дар шаҳри душанбе форуми сармоягузории ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии Корея ки аз ҷониби кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар ҳамкорӣ бо сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар Корея роҳандозӣ шуда буд, баргузор гардид. дар форуми мазкур масъулин аз кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, вазорати саноат ва технологияҳои нав, палатаи савдо ва саноат, ҳайати сармоягузорони Корея, роҳбари ширкати Hans Biotech, инчунин намояндаи минтақаи озоди иқтисодии Тоҷикистон дар ҷумҳурии Корея иштирок доштанд. дар доираи форум аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии Тоҷинвест ва ширкатҳои ватании ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Авесто гурӯҳ ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ғайюр самтҳо ва лоиҳаҳои нави ҳамкорӣ муаррифӣ гардид. пеш аз ҳама чунин форумҳо барои мо соҳибкорон имкони хубе барои дарёфт намудани шарикон ва барои вусъат бахшидани самти ҳамкорӣ як заминаи хуб фароҳам овард, алалхусус дар самти фаъолияти ширкати Яки Авесто ки бо истеҳсоли автобусҳо машғул мебошад. ва дар доираи ин форум мо бо ду ширкати кореягӣ ки дар самти истеҳсоли нақлиёти электрикӣ кору фаъолият меморандум як шарҳномаи тафаҳум ба имзо расондем ва ин барои мо ширкати Яки Авесто барои вусъат бахшидани самти фаъолият дар самти электрокунунии нақлиётҳо шароити хуб фароҳам овард. дар форуми мазкур беш аз 180 нафар иштирокчӣ аз ҳарду ҷониб, аз ҷумла намояндагони соҳаҳои саноат, технологияҳои иттилоотӣ, коммуникатсионӣ, сайёҳӣ, тиб ва хизматрасонии ду давлат иштирок намуданд. ҳадаф аз баргузории форуми мазкур пайдо намудани шиносоии сармоягузорони кореягӣ аз фазои сармоягузорӣ ва имкониятҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин роҳандозии робитаҳо миёни доираҳои тиҷоратии ду кишвар, инчунин тавассути сармоягузорӣ ба ҷумҳурӣ бунёд намудани корхонаҳои истеҳсолӣ ва сонаатӣ мебошад. пас аз анҷоми қисмати расмии форум вохӯрии дуҷонибаи соҳибкорони ду давлат дар сиғаи соҳибкор бо соҳибкор баргузор гардида, аз натиҷаи он санадҳои нави ҳамкорӣ мувофиқа ва ба имзо расонида шуд. иштирокчиёни форуми сармоягузории Тоҷикистону Корея ба рушди муносибатҳо ки фарогири ҳамаи соҳаҳои ҳамкориҳои иқтисодӣ мебошанд баҳои баланд доданд. Иброҳими Неъмат, Наврӯзи Суннатулло, шаҳри Душанбе, Хабар.